дар Хатлон сераҳолитарин вилояти Тоҷикистон раиси телевизионро иваз карданд ва маҳфилҳои журналистӣ умедворанд миқёси пахши барномаҳо барои 3 миллион аҳолии минтақа васеътар мешавад. Рӯзи 23 май Соҳибназари Ғоибро, ки то ин замон хабарнигори шабакаи аввали Тоҷикистон дар вилоят буд, ба ҳайси раиси телевизион ва радиои вилояти Хатлон таъин карданд. Соҳибназар Ғоиб ҷойгузини Ҳамрӯз Салимов шуд, ки беш аз 10 сол раиси телевизиони вилоятӣ буд. мавҷи телевизион ва радиои вилояти Хатлон ба аксар навоҳии марзии Тоҷикистон бо Афғонистон, Ӯзбекистон намерасид ва мардуми минтақаҳои дурдаст аз тамошои барномаҳои он маҳрум буданд. Аз ин сабаб бисёре аз мардум барномаҳои телевизионии ду кишвари ҳамсояро тамошо мекарданд. Соҳибназари Ғоиб бо оғози кораш дар телевизиони вилояти Хатлон рӯзи 24 май ба Радиозӯдӣ гуфт, то ба манотиқи дурдасти вилоят расонидани барномаҳо аз рӯи тақвияти мавҷпароканҳои телевизион ва радио аз авлавиятҳои кораш хоҳад буд. суҳбат дар бораи тақвияти мавҷпароканҳои телевизион ва радиои Хатлон солҳои зиёд аст ки идома дорад, вале ба далели молӣ ин барнома иҷро нашудааст. огоҳ набудани мардум аз барномаҳои телевизион барои хабарнигораш ҳам мушкил эҷод мекунад. Амонҷон Маҳкамов, хабарнигори собиқи телевизион ва радиои вилояти Хатлон, ба ёд меорад, ки чӣ гуна барои инъикоси ҳодисае ба минтақаҳо мерафтанд, вале мақомоти расмӣ ба онҳо иҷозати сабту наворгирӣ намедоданд. моҳи сентябри соли гузашта Рамазон Оид Маҳмадзода, раиси ноҳияи шаҳри Туз, се хабарнигори ин расонаро, ки мехостанд ёдгориҳои тарихии ноҳияро ба навор бардоранд, аз ноҳия пеш кардааст. Ба онҳо гуфтааст, ки мавҷи ин телевизион дар ноҳия дастрас нест ва шумо ҳаққи барномасозиро дар ноҳия надоред. Тоҷинисо Шарипова, муовини раиси ноҳияи Қубодиён, гуфт, ки телевизион ва радиои вилояти Хатлон дар ноҳияи онҳо низ қобили дидан нест, вале хабарнигоронро бо дастури хаттӣ қабул мекунанд. Телевизион ва радиои вилояти Хатлон соли 1993 дар заминаи радиои вилоятӣ таъсис ёфт ва аз 25 августи соли 1994 барнома пахш мекунад. ҳарчанд аксарияти барномаҳояш барномаҳои таблиғотӣ аст. барномаҳои ба номи Имдод, Инсон ва Қонун дилошуб дорад, ки дар миёни сокинони вилоят маҳбубанд. аввали дар бораи мушкилоти иҷтимоии мардум аст, дуввуми дар бораи вазъи ҷурму ҷиноят ва қонун нақл мекунад. Дилошуб барномаи истироҳатӣ мебошад.